рӯзи ҷумъаи саид ба шумо бинандагони азиз муборак бошад барои ҳар якатон осоиши рӯзгорро таманну дорем ва албатта миннатдорем ки ҳар субҳ хабарҳоро аз озодивидео мунтазир мешавед шалои гулхоҷа ҳастам дар навиди бомдоди ҳамроҳатон бо тозаҳо аз тоҷикистону ҷаҳон дар прага ҳамин ҳоло соат ҳафт аст ва нахуст аз бодуҳаво барои шумо маълумот медиҳам дар маркази ҷумҳурии чех обуҳавошиносон имрӯз да январ ҳавои абрилро пешгӯӣ кардан қарор аст гарми рӯзона то даҳ дараао дар москав низ имрӯз ҳавоабрис рӯзона ҳарораз санҷ то як дараҷаро нишон хоҳад дошт дод дар душанбе ҳам обу ҳавошиносон мегӯянд ки имрӯз ҳавоабри мешавад ва нӯҳ дараҷа гарм хоҳад буд эрон мавқеи пештарашро тағйир дода мегӯяд ки идораи тафтиши тасодуфҳо дар ҳаво ва коршиносони байналмилалиро барои таҳқиқи суқути боинги украинӣ дар канори даъват кардааст ҳашу январ бар асари сарнагуншавии ҳавопаймои боинг дасади ширкати ҳавоии украина 6 кас ба ҳалокат расид қарори эрон субҳи рӯзи ҷумъа баъд аз он эълон шуд ки мансабдорони амрико канада ва британия гуфтанд ки ба эҳтимоли зиёд ҳавопаймои украинӣ бо оташи барғалати мушаки эронӣ сарнагун шудааст мансабдорони эронӣ ин ибрози назарро рад намуда аз мамолики ғарбӣ даъват карданд ки ҳаргуна маълумоти шодар ин бораро ба онҳо дастрас намоянд али обидзода сарвари мақомоти ҳавонавардии эрон гуфт ҷумҳури исломӣ иҷозат медиҳад ки намояндагони шӯрои милли бехатарии нақлиёт ходимони муасисаи тавлиди ҳавопаймоҳои боинг коршиносон аз украина фаронса ва канада ба тафтиши ҳодиса иҷозат хоҳанд гирифт мақомоти тоҷикистону қирғизистон мегӯянд ки шаби даҳуми январ дар марзи ду кишвар муноқиша сар задааст ҳодиса дар минтақаи наздимарзии маҳаллаи сомониёни исфара амарз бо кӯктоши ботканд рух додааст гуфта мешавад ки сангандозии сокинон ба сӯи мошинҳо якдигар шабона боиси сарзадани ин муноқиша шудааст ҷонибо сокинон ва низомиён якдигарро муттаҳам мекунандки даст ба тирандози ҳавоӣ заданд нри марзбони тикистонбпахшкитшанднқиризитнсараа гунагор карданд мақомоти тоҷик мегӯянд шаҳрвандони қирғизистон ба сӯи нақлиёти тоҷикон сангпартоӣ карда баъдан аз сило низ истифода бурданд аммо дафтари матбуоти хадамоти давлатии марзбонии қирғизистон гуфт ки афроди номаълум ба сӯи шаҳрвандони қирғиз тирпаронӣ карда сипас дар қаламрави тоҷикистон панаҳ бурданд иқбол илёсзода сухангӯи ҳукумати шаҳри сфара навиштааст то ҳанӯз дар мавриди осебдидани шаҳрвандони тоҷикистон дар ин тирпарони иттилоӣ нарасидааст аммо ҷониби қирғизистон мегӯяд ки дар миёни шаҳрвандони қирғиз осебдидаҳо ҳастанд ва шишаҳои мошинҳо шикаста шуданд деҳаҳои сомониёни тоҷикистон ва куктоши қирғизистон дар ҷамоати чоргуҳ канори ҳам ҷойгир мебошанд давоми моҳи ҷорӣ бори севум аст ки байни сокинони исфараву ботканд дар мавзеи сомониён сангандозиву роҳбандӣ сурат мегирад ва мақомоти ҳарду ҷониб онро фурӯ менишонандбинандагонздардаир модар бораи таниши навбатӣ барои шумо маълумоти бештарро пешкаш хоҳем кард бино ба тадқиқоте ки аз сӯи тари слушая тоҷикистони бонки ҷаҳонӣ таҳия ва нашр шуд дар тоҷикистон суръати коҳиши фақр кам шудааст ва сокинон дар соли 21н худро бештар кам бисоат эътироф карданд натиҷаи тадқиқот охири моҳи декабри соли гузашта нашр шуд муаллифон мегӯянд барои ба чунин хулоса расидан вазъи зиндагӣ ва некоҳаволии ҳазч0 оила аз минтақаҳои тоҷикистонро пурсиданд бино ба арзёбии бонки ҷаҳонӣ аз н мллнсазр аҳолии тоҷикистон абсҳаф дарсад камбизоат мебошанд раиси ҷумҳури тоҷикистон дар паёми охираш ба парлумон ин рақамро тасиҳ кард ва гуфт дар ҳафт соли оянда мизони камбизоатиро то ҳажд дарсад поин хоҳанд овард ба хулосаи гузоришгарони слушаяи таҷикистон бо вуҷуди коҳиши кунди мизони фақр дар тоҷикистон дараҷаи қаноатмандӣ аз зиндагӣ хеле болост танҳо ҳашт дарсади пурсидашудаҳо гуфтанд ки аз сати зиндагиашон қонеъ нестанд ба хулосаи муаллифон камбизоатӣ дар тоҷикистоназ ва камҳосилӣ вобаста мебошад муаллифони таҳқиқот мегӯянд муҳоҷират яке аз сабабҳои коҳиш ёфтани камбизоатӣ аст аммо даромад аз муҳоҷират низ мавсимист даромади хонаводаҳо аз ҳисоби муҳоҷират аз ҳафт то ҳабдаҳ дарсад тағйир меёбад тадқиқот собит кардааст ки неку ҳаволии қисмате аз хонаводаҳо устувор нест ва вобаста аз фасли сол оилаҳо аз фақр раҳо мешаванд ва дубора ба он рӯбарӯ мегарданд бештар аз чунин хонаводаҳо ба гуфтаи муаллифон дар охири фасли зимистон ва аввали баҳор ба камбуди маводи ғизо дучор меоянд чун имконияти даромад гирифтан ҳам коҳиш меёбад як бахш аз сокинон аз сифат вантиоли барқ ба хонаҳояшон қонеъ набуданд муаллифони слушаи тоҷикистон менависанд хатари норасоии ғизо дар хонаводаҳои камбизоат боқис ва тибқи омори соли 2016 тақрибан ҳар панҷумин кӯдаки то панҷсола дар тоҷикистон бинобар норасоии ғизо қатъ намекашид дар тоҷикистон қонун дар бораи мубориза бо экстремизм ба иҷро даромад ки ба гуфтаи мақомот роҳҳои нави пешгирӣ аз ифротгароиро дар назар дорад дар қонуни нав мақомот шаҳрҳ додаанд ки ки роҳ ҳамчун ифротгаро мешиносанд ва кадом амалҳо чун ифротгароӣ тавсиф мешавад баъзе аз ҳомиёни ҳуқуқ қонунро барои пешгирӣ аз ифротгароӣ дар кишвар муҳим мешуморанд аммо аз он нигаронанд ки дар санат мафҳуми ифротгароӣ ба таври пурра ва фаҳмо тавзеҳ дода нашудаастваад мавиди систифодаи мақомот қарор бигирад қонуни нави мубориза бо ифротгароӣ ба хадамоти алоқаи тоҷикистон ҳақ додааст ки ҳамаи сомона ва шабакаҳои иҷтимоиро зери назорат бигирад ва дар ҳолати лозими дастрасиро ба онҳо маҳдуд кунад ҳамчунин бори аввал қонун мақомотро муваззаф кардааст ки ба ифротгароӣ на танҳо дар дохили кишвар балки дар миёни муҳоҷирон мубориза баранд инчунин санад ба дуситонии кӯл ҳақ додааст якҷо бо вазорати умури хориҷӣ барои дар сатҳи байналмилалӣ эътирофара созмонҳои ки тоҷикистон онҳоро экстремистӣ шинохтааст талош варзанд ҳукумат тақрибан панҷ сол боз талош дорад ки ҷомеаи ҷаҳони ҳизби ҳоло дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиро ҳамчун созмони террористӣ ва экстремистӣ эътироф кунад аммо то ба ҳол посухи мусбат нагирифтааст онни мазкур ҳамчунин пешбинӣ кардааст ки ҳангоми дар интернет ошкор намудани тарғиби экстремизм дастрасӣ ба чунин иттилоот фавран қатъ ё маҳдуд карда шавад эътирофи маводе ҳамчун маводи экстремистӣ мисли қабл бар асоси хулосаи ташхиси ниҳодҳои расмӣ аз ҷумла маркази исломшиносӣ ва кумитаи дин сурат мегирад бархе аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз мақомоти тоҷикистон интиқод мекунанд ки бо баҳонаи мубориза бо ифротгароиву терроризм озодиҳои динии шаҳрвандонро нақз мекунад комиссияи амрико оид ба озодиҳои динӣ дар гузориши соли дуз1нд навишт ҳукумати тоҷикистон нигарониҳояшро аз ифротгароии исломӣ барои асоснок намудани амалҳои худ ба зидди шахсоне ки дар фаъолиятҳои муайяни диниву сиёсӣ иштирок мекунанд истифода мебарад мақомот бошад ҳамвора чунин интиқодҳоро рад карданд ҳизби сосиалистии тоҷикистон яке аз ҳафт ҳизби сиёсии амалкунанда дар тоҷикистон дар интихоботи парлумонии моҳи март ҳашт номзад пешбарӣ мекунад ҳизбе ки раҳбараш онро ҳизби мухолиф ва мунтақидонаш филиали ҳизби ҳоким меноманд аз замони таъсисаш дар соли н нашаш танҳо панҷ соли пеш дар парлумон соҳиби курсӣ гардид марад маҳмадшоев рӯзноманигори тоҷик онро ҳосили нақшофари абдуҳалим ғафоров раҳбари ҳизби сосиалистӣ дар интихоботи президентиисои 6 ва 2 медонад абдуҳалим ғафуров дар интихоботи президентии соли д0с дар баробари толибек бухориев аз ҳизби аграри саид ҷафар усмонзода аз ҳизби демократ ва олимҷон бобоев аз ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ рақиби эмомалӣ раҳмон буд чаҳор рақиби президент пас аз ду соли интихобот дар парлумон соҳиби курсӣ шуданд ки ба гуфтаи коршиносон як навъ ҳадя барои иҷрои нақши рақиби эмомалӣ раҳмон буд раиси ҳизби сотсиалистии тоҷикистон ин иддаоро пурра бепоя медонад вай рӯзи нҳи январ гуфт талошҳои ҳизбаш дар интихоботи президентии соли 2зсд ва парлумонии соли дуз15 ҷиддӣ буд ва ин навбат бо нирӯи тозатар вориди интихобот мешаванд бояд гуфт ҳизби сосиалистии тоҷикистон бсе соли пеш аз ҷониби сафарали кенҷаев ва гурӯҳе аз ҳамандешонаш дар шаҳри хуҷанд таъсис ёфт масъулони ҳизб мегӯянд бҳазор узв доранд рақаме ки баъзе аз коршиносон дурусти онро зери суол мегузоранд эътирозгарон дар минтақаи ҷудоиталаби афхозистони ҷумҳурии гурҷистон ба биное ҳуҷум карданд ки амалан дафтари президенти минтақа раул ҳаҷимба маҳсуб меёбад хабарнигори радиои озодӣ дар минтақа мегӯяд ки рӯзи нуҳ январ даҳҳо эътирозгар ҳама тирезаву дарҳои ошиёнаи аввалро шикастанд ва садҳо нафари дигар дар берун бо шиорҳои истеъфо ҳаҷимба ба барканории раҳбари минтақа даъват карданд худи ҳаҷимба дар ин лаҳзаҳо дар дохили бино набуд эътирозгарон аввалдар моилбинои додгоҳи оли ҷамъ шуданд қарор буд дар ин додгоҳ номзади мухолифон алхаз квитсиния суханрони кунад ӯ алайҳи натиҷаҳои интихоботи президентӣ ариза дода талаб кардааст ки ин натиҷаҳо бекор шавад дар интихобот ҳаҷимба пирӯз шуд дар ҷараёни эътирозҳо миёни тарафдорони ҳаҷимбаву мухолифони онҳо задухурдҳои хурде рух дод вале ҳеҷ нафари маҷрӯҳ нагардидааст интихобот дар афхазистон тирамоҳи соли дзнд баргузор шуд вале квитсинияки муқобили ҳаҷимва мағлуб гардид бо нишони норизоят аз натиҷаҳои овоздиҳӣ ба додгоҳ шикоят кард рӯзҳои ахир сокинони минтақаҳои дурдасти кишвар дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд сифати пасти интернет боис шудааст ки оддитарин хадамотро аз тариқи он наметавонанд анҷом бидиҳанд гурӯҳе аз сокинони дигар мегӯянд дар маҳаллҳояшон аслан интернет фаъол нест масъулони хадамоти алоқаи тоҷикистон иброз медоранд ки нигаронии сокинонро дарк мекунанд ва дар фикри беҳтар намудани вазъ ҳастанд илҳом атоев муовини раиси хадамоти алоқаи тоҷикистон гуфт дар доираи як лояи минтақавӣ дар бораи беҳтар намуданиа интернет дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои мобили корро шуруъ намуданд ва талош доранд мушкили дастрасӣ ба интернетро дар навоҳии дурдаст ҳал намоянд ӯ ҷузъиёти бештари кори ин лоҳияро шаҳр надод ва танҳо таъкид намуд ки беҳтар намудани сифати хидматрасониои интернет афзоиши суръати он аз ҳадафҳои асосии лоиҳа аст бархе ширкатҳои фароҳмкунандаи интернет гуфтанд ҳоло бо насби таҷзизоти замонавиу пуриқтидор талош доранд баъзи дастрасӣ ба интернетро беҳтар намоянд аммо рустам голов блогери тоҷик и масъалаи дастрасӣ ба интернетро пайгирӣ мекунад афзуд дар бозори мухобиротӣ як фазое ба вуҷуд омадааст ки ширкатҳо барои беҳтар кардани суръат ва сифати интернет дасткутоҳ мебошанд вақте ҳамаи ширкатҳо аскунандаи интернет маҷбуранд ки аз тоҷик телеком як ширкати мутааллиқ ба хадамоти алоқа интернетро харидорӣ намоянд чунин шеваи кор рақобатро дар бозор аз байн бурда ба фаъолияти кори ширкатҳо таъсири манфӣ мерасонад хадамоти алоқа имкони рушди ширкатҳоро намедиҳад ва намегузорад ки онҳо бо хоҳиши худ интернет харидорӣ кунанд ва рушд кунанд гуфт ӯ барпояи радабандии sпиd тесt gлбal iндес дар моҳи январи соли 2019 аз рӯи суръати интернети мобили тоҷикистон дар рӯйхати 137 кишвари ҷаҳон дар мақоми аз ҳама охирин қарор гирифт ва бинандагони азиз акнун аз қурби азори хориҷӣ барои имрӯз ёдовар мешавем ва зимнан бояд бигӯямки қурби рубли русӣ бозам баландтар рафтааст аммо як кумаз доллар мегӯем як доллар нӯ сомониву 69ӯ дирам аст як еврод сомониву 76 дирам мебошадваҳзр ли руси баробар аст ба 157 сомонӣ ташаккур ки моро тамошо кардед дар субҳи имрӯз ва ман шуморо боз дар давоми рӯз мунтазир хоҳам буд бо хабарҳои тоза рӯзатон бобарор бошад